کس که نهال سبز باغ وطن است، آسایش دیده و دماغ وطن است. هر دل که برای این وطن می سوزد، با شعله خویش یک چراغ وطن است. бо қалбҳои саршор пур аз ишқу меҳру муҳаббат нисбат ба ватан, таровати хуши меҳан ва шукргузорӣ аз якпорчагии диёр дуруд мегӯем ба ҳамаи шумо меҳмонони гироми қадр ва иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман. ҳозирини гиромӣ, озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман бо ибтикор ва амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон бори аввал дар саросари кишвар эълон гардид. акнун мо дар даври ниҳоии озмун қарор дорем. оре ва дирӯз мо ҳамагон шоҳиди ҳунарнамоии иштирокчиён дар номинатсияи навозандагӣ дар бахшҳои навозандаи анъанавӣ ва навозандаи эстрадӣ гаштем. имрӯз бошад иштирокчиён дар бахшҳои номинатсияи Оҳангсоз ва навозандаи академӣ ҳунарнамоӣ мекунанд. барои баҳогузорӣ ба иштирокчиёни имрӯза ҳайати ҳакамон аз ҷониби комиссияи озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман тасдиқ гардиданд, ки ҳар кадомин аз ҷумлаи ашхоси ҳирфаиву коршинос ва дорои касбияти баланданд. ҳоло аъзои ҳайати ҳакамонро дар номинатсияи Оҳангсоз ки дар толор ҳузур доранд барои шумо муаррифӣ мекунем. зокир нишонов, арбоби ҳунари Тоҷикистон, композитор. фароғат азизи, ректори консерваторияи миллии Тоҷикистон. хуршед низомов, раиси иттифоқи композиторони Тоҷикистон. сангали ҳомидов, композитор. ва қудратулло яҳёев, арбоби ҳунари Тоҷикистон, композитор ва раиси ҳакамон. имрӯз дар номинатсияи Оҳангсоз 7 довталаб барои бурди шоҳҷоиза бо ҳам рақобат хоҳанд кард ва бояд гуфт, ки ин рақобат рақобати солими эҷодист. ва нахуст бо иҷозаи ҳайати ҳакамон довталаби аввали ин бахшро ба саҳна даъват мекунем. бахтиёр убайдзода асари консерт барои фортепианоро зери дирижёрӣ Далер Тилоев иҷро мекунад. салом, ман убайдзода бахтиёр 26 сола, ғолиби озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар номинатсияи Оҳангсоз. ҳамзамон донишҷӯи соли аввали магистратураи шуъбаи композитории консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов мебошам. дар даври аввали озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман пьеса барои оркестри симфонӣ пешниҳод карда будам, ки ғолиб омад ва дар даври дуюм бошад консерт барои фортепиано бо оркестр пешниҳод карда будем ва ин ҳам сазовори ҷои аввал шуд. чун аз уҳдаи навохтани асбоби фортепиано ба як дараҷае мебароям, бандаро бо ҳамовози оркестр шумо метавонед дар даври сеюм тамошо намоед.
ҳозирини гиромӣ, алон мову шумо шоҳиди баромади иштирокчии аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон Ватани азизи ман будем. Акнун аз аъзои ҳакамон хоҳиш мекунем, ки ба баромади Бахтиёр Убайдзода баҳогузорӣ намоянд. Марҳамат. 10, 10, 10, 9, 9. салом алейкум, муборак бошад. хуб, мегуфтед ки барои офаридани ана ҳамин мусиқии хушу форам чанд рӯз лозим омад? ин рӯз неву сол машғул мо эҷод кардем ва насиб будааст ки дар ин саҳнаро мо иҷро намудем. аз баромади худ қаноатманд ҳастед? ба қадри имкон бале. аз холи мондаи ҳакамон чӣ? ман фикр накардам, лекин розиам. инак навбати иштирокчии дуюм фаро расид. Зафар Турдалиев, достони симфонии ҳолбӯ, оркестри давлатии симфонии назди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дирижёр Далер Тилоев. Марҳамат. салом, ман Турдалиев Зафар дар озмуни Тоҷикистон Ватани азизи ман дар номинатсияи композиторӣ иштирок мекунам. дар аввали озмун ман асарҳои эҷодкардаи худро пешниҳод кардам: вальс фантазия ва кантата барои хор ва оркестри симфонӣ, ки номаш хуршеди истиқлол мебошад. дар даври дуюм ман асари достони симфонии ҳулбугро пешниҳод кардам ва ҷои аввалро интихоб кардам. соли 2011 дар ҷумҳурии Арменистон дар шаҳри Ереван дар фестивали композиторон иштирок кардам ва соҳиби диплом шудам. соли 2019 ҳамин тобистон дар ҷумҳурии Узбекистон дар Тошканд дар фестивали композиторон иштирок карда ва соҳиби диплом шуда омадам. ҳамзамон дар консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов дар шуъбаи композитсияи созбандӣ ва хониши партитура ҳайси омӯзгор кор мекунам. устоди аввалинамро Исмоилов Усмонҷон ва Шералӣ Қосимов ва Шералӣ Шодиев ва устодоне ки дар консерватория мара ҳамчун дарс додан Талабхоҷа Сатторов буданд, Шодравон, Толебхон Шаҳидӣ, Лола Пулатова, Зарина Миршакар ва Муратбек Бегалиев ва Фаруғат Азизӣ. аз ҳамаи ин устодон ман миннатдорам, ки маҳз анамин устодон ҳаст, ки ман имрӯз дар ҳамин саҳна ҳастам. ташаккур ба шумо.
ҳозирини гиромӣ, мову шумо шоҳиди достони симфонии ҳолбуки Зафар Турдалиев гаштем. Акнун таваҷҷӯҳ намоед ба баҳогузории ҳайати ҳакамон. зафар муборак бошад. шумо назар ба иштирокчии пештара холи баланд гирифтед. барои чӣ маҳз ҳолбук? барое ки ин таърихи кӯҳан аст, барои ҳамин ман ҳамин мавзӯъро гирифтам. ҳозирини гиромӣ, акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба довталаби навбатӣ. Зайниддин Каримов, асар Симфонета, қисми 1, дирижёр Алишер Солиев. Пазиро бошед. ҳозирини гиромӣ, оҳанги мазкур тааллуқ дошт ба композитор Зайниддин Каримов аз шаҳри Хуҷанд. Акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба баҳогузории ҳакамон. Марҳамат. 8, 8, 8, 7, 7. салому алайкум, хуш омадан ба Душанбе шаҳр. хоб оҳанги эҷодкардаи шумо чӣ ном дорад? оҳанги эҷодкардаги ман ном дорад Симфонета, қисми якумаш ва давом дорад. бо киҳо машқ мекардед? Якумаш ин ки ман хушҳолам ки дар чунин озмун иштирок дорам ва ин оҳанги аввалини ман дар жанри симфония аст. муҳимтараш бар ман иштирок буд ва
боварӣ дорам ки дар оянда бозам зиёдтар мекунам, чунки ман оҳангсози эстрадӣ ҳастам. аввалин қадамҳои ман дар жанри симфония аст. чунончи гуфтед ки ин нахустин қадамҳои шумост, фикр мекунам аз баҳои мондаи ҳакамонро афтода намешавед. албатта. хуб ба шумо барор хоҳонем. хуш омадан бори дигар. давлат ва бахтовар донишҷӯи консерваторияи миллии тоҷикистон дар шӯъбаи дирижёрии курси сеюм таҳсил менамоям. бори аввал аз курси якум устоди азизам шоҳрат ашуров дар соҳаи композитория маро дарс доданд. баъдан ба дигар устодо гузаштем. аслан устоди дар ин ҷо ҳам қудратулло яҳьёев ва қудратулло ҳикматов ба мо дарси композитсияро меомӯзанд. аслан шӯъбаи ҳамин дирижёри хорро дар консерватория таҳсил менамоям дар дасти устод соҳибов телман. дар ин озмун ҳамчунин амин устодон дар ин ҷо ки ба ман дарс мегуфтанд бисёр кӯмакҳои худашон расонданд. ҳамчунин дар дуюм тури устод Саидқутб Билолов низ буданд ва дигар аъзои жюри Лола Пулатова ва дигар композиторон низ иштирок доштанд. барои композитор фақат навиштани ҳамин мусиқиҳои навбанав дар ҳар як турҳое ки мо гузашта будем, то ҳамин рӯз якум тур мусиқии нав буд, дуюм тур мусиқии нав буд ва имрӯз ҳам бо ду мусиқии нав ки якташ шоми Душанбе ва дигараш танец, яъне рақси тоҷикӣ. бо ҳамин асарҳо мо ба сеюм тур роҳ ёфтем.
дӯстони азиз, асарҳои Душанбе ва рақси Бахтовар Давлатов пешниҳоди шумо гардид. Акнун таваҷҷӯҳ намоед ба баҳогузории ҳакамон. Марҳамат. 10, 10, 9, 9. Як баҳои дигар. 9. ҳозирини гиромӣ, даъват мекунем ба саҳна иштирокчии дигари Озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон Ватани азизи манро ва он ҳам ҳастанд Ҷаннат Ҳусейнзода бо асари Баҳор. Истиқбол гиред. Ман Ҷаннат Ҳусейнзода 14 сола ҳастам. Сокини Душанбе ҳастам, ноҳияи Шоҳмансур. Аз синни 5 солагӣ ман ба санъат машғулам. Аввалин устоди ман Светлана Владимировна Братович аст. Ман дар озмунҳои байналмилалӣ, ки дар Тошкент, дар Париж, дар Юнон ва дар Москва баргузор гардида буданд иштирок кардам ва санъатамро дар он ҷо муаррифӣ кардам. ҳозирини гиромӣ, фикр мекунам аз ҳама иштирокчии ҷавон, аз ҳама оҳангсози ҷавон Ҷаннат Ҳусейнзодаанд дар Озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон Ватани азизи ман. Акнун аз ҳайати ҳакамон хоҳиш мекунем, ки ба баромади ин кас баҳо бидиҳанд. Марҳамат. 9, 8, 9, 8, 8. муборак бошад ҷанат. раҳмат. шумо медонед ки аз ҳама иштирокчии ҷавон дар ана ҳамин номинатсия ҳастед? бале. хуб, ин чандум оҳанги эҷод кардаи шумо аст? Ман аллакай 2 китоби пурра дорам ба оҳангҳои худам ва ин асар 105 асарам аст. Оҳ, шумо аз синни чанд солагӣ оғоз кард? Ман аз синни 7 солагӣ асар менавишам. хуб, беҳтарин. ба шумо муваффақият хоҳонем. раҳмат. иштирокчии навбатӣ Назира Ҳамдамова аз шаҳри Хуҷанд 2 асари худро пешниҳод менамояд. Фаррух ва Зумрад фантазия барои фортепиано ва асари дуюм суита Ватан баҳори нав муборак шеъри Озарахш. Марҳамат. Ман Ҳамдамов Назира
мусиқашинос, дар он ҷумла композитор, аъзои иттифоқи композиторони Тоҷикистон мебошам ва дар коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофиз чун омӯзгор фаъолият бурда истодаам. имрӯз дар даври сеюми конкурси ватани ман азизи ман иштирок дорам чун композитор ва композитсияи худро бо номи ватани ман азизи ман пешниҳод карда истодаам. ин композитсия сюита барои овоз, сюитаи вокалӣ буда барои 3 овоз эҷод шудааст ва дар он ҷумла хор низ иҷро карда метавонад. имрӯз ман инро бо 3 нафар донишҷӯёни коллеҷи санъат иҷро мекунем ва албатта мехостам ки дар охири ин асар хор ҳамроҳ шавад, вале афсӯс аз хуҷанд хорро бо 30 нафар овардан ба Душанбе ба марказ каме мушкил буд ва барои ҳамин дар он намуде ки ман имрӯз тайёр кардам, яъне 3 нафар иҷро мекунанд ва умедворам ки онҳо он мазмун ва мундариҷаи оҳанге ки ман мехостам, яъне дар он манзараи зебои табиати Тоҷикистонро дар мусиқӣ нишон додам ва дар он ҷумла шоир Озрахш тавонистааст бо суханҳои зебо онро инъикос кунад дар шеъри худ ва ман фикр мекунам суруд бо оҳанг бо шеър бисёр ба ҳам чӣ гӯям мувофиқат мекунад ва то он қадаре ки имконият доштам мазмуни ин асарро нишон додам ва мехоҳам имрӯз шогирдонам онро дар дараҷаи баланд иҷро кунанд ва тавонанд мазмуни онро ба шунавандагон расонанд.
باقی لاله ها چرا زدم به یاله ها مزنان سبز و گل های چمن زنان سبز و گل های وطن فصل جوان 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 نسل جوان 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 وقت گل دولت گل سیب جوان جوان منظره ها گل فشان گل دره ها گل فشان شبه نوروز گل شرشره ها گل فشان منظره ها گل فشان گل دره ها گل فشان شبه نوروز گل شرشره ها گل فشان جفتی کبوتر بزه خوشی خودی بر بزه یاری جوان در بهار باز جوان در بزه نقش و نگار از زمان باقی بهار نقش و نگار از زمان باقی بهار نقش و نگاری چمن دیدی بهاری وطن نقش و نگاری چمن دیدی بهاری وطن نقش و نگار از زمان باقی بهار از زمان باقی بهار از زمان باقی بهار از زمان ҳозирини гиромӣ шоҳиди баромади назира ҳамдамова будем. акнун аз аъзои ҳакамон хоҳиш мекунем ки ба ин нафар баҳоҳои худро гузоранд. 9 9 9 8 8 иштирокчии навбатиро ба саҳна мехонем. осмон доди худоёв, асар навои истиқлол. пазиро бошед. салом, ман доди худоев осмон, зодаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар номинатсияи оҳангсоз иштирок мекунам. сабаби мусиқашӣ шуданам, ман аз хурдӣ ба мусиқӣ бисёр шавқу ҳавас доштам. ду-се мусиқия ман эҷод кардагиам. ман дар консерваторияи миллии тоҷикистон ман назди устод шодиравон Шӯрат Ашуров дарс мехондам, дарси композиторӣ мехондам. аз ҳамон ҷо ман эҷод аз сар кардам. айни ҳол фаъолияти кория ман дар ансамбли эҳё, роҳбари мусиқии ансамбли эҳё ва дар мактаби мусиқӣ ман дарс медиҳам. мақсади аз иштирок кардани ман дар фестивал озмуни ҷумҳуриявӣ, яъне мехоҳам худро бисанҷам ки дар чӣ сатҳ ман қарор дорам.
гиромӣ, асари Осмон Доди Худоев аз ноҳияи Рошдқалъа пешкаши шумо гардид. Акнун биёед мебинем, ки аъзои ҳакамон ба охирин иштирокчӣ чӣ гуна баҳогузорӣ мекунанд. марҳамат. 7-7-7-6-6. салому алайкум. идеяи ана ҳамин оҳангро офаридан аз кӣ буд? идеяи оҳангро офаридан аз ман буд. ҳамаашро ман худам фикр кардам, худам эҷод кардам. ин асарро худам эҷод кардам ва номи асарро ман аз устод Лалҷубай Мирзоҳасан, узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон мебошанд, бо ёрдами он шахс ин асарро номгузорӣ кардем. ба шумо барор хоҳонем. хуш омаданд. ҳозирини гиромӣ, ҳамаи иштирокчиён дар номинатсияи Оҳангсоз баромад карданд. инак барои ҷамъбасти озмун дар номинатсияи Оҳангсоз ба саҳна раиси аъзои ҳакамон, арбоби ҳунари Тоҷикистон, композитор Қудратулло Яҳьёевро даъват месозем. ассалому алайкум дӯстони муҳтарам. боиси хурсандист, ки баъди чанд соли охир ҳамин хел оҳангсозони боистеъдоду болояқат пайдо шуданд ва онҳо ҳозир фаъолона бо кори эҷодӣ банд ҳастанд. ва имрӯз мо бо шумо якҷоя шоҳиди ҳамин ҳам будем. пеш аз ҳама албатта бояд миннатдории худама нисбат ба ҳайати оркестри давлатии симфонии президентӣ аз номи ҳакамон, аз номи ҳамаи аъзоёни ҳакамон миннатдории худамро баён мекунам барои иҷро кардани асарҳои ҳамихи композиторони ҷавони умедбахш. ба сарварони ин оркестр, ба директор Олимҷон Солиев, ба дирижерон Далир Тилоев ва Алишер Солиев, ки имрӯз таҳти сарварии онҳо оркестри давлатии симфонии президентӣ рушд ёфта истодааст рӯз ба рӯз ва онҳо метавонанд асарҳои калонҳаҷм ва мураккабтарини ҳам композиторони хориҷиро, ҳам композиторони Тоҷикистонро иҷро кунанд. яъне аъзоёни ҳакамон ба назар гирифтан барои яъне холгузорӣ кардан чиҳоро, яъне мусиқӣ дар мавзӯи зебоиҳои табиати Тоҷикистонро бояд ифода мекард. васфи ватану ватандориро, ҷашнҳои меҳригону наврӯзу садда, ишқу ҷавонӣ, ё ин ки об ҳамчун сарчашмаи ҳаёт бояд дар ҳамин асарҳо, яъне ҳамин хел мавзӯъ бояд медошт ва мазмуни он дар иҷрои оркестр бояд яъне баён карда мешуд. ҳангоми баҳогузорӣ мо ба маҳорати оҳангсоз, истеъдоди оҳангбандӣ, интихоби дурусти мавзӯъ, рангорангии асар, ба жанр ва шакли асар ва ғайра эътибор дода холгузорӣ намудем. дар ҳақиқат композиторони ҷавон имрӯз лаёқат ва истеъдоди баланди худро нишон доданд. хусусан ман қайд кардани Ҷаннат Ҳусейнзодаро, ки ин хел оҳангсози ҷавон, ки дар оянда шӯҳрат пайдо мекунад, ном пайдо мекунад, чунки талош дорад, эҷод мекунад, ҳамчун яъне навозандаи фортепиано ва ҳамчун иҷрокунанда ё ин ки эҷодкори асарҳои худаш. аз номи аъзоёни ҳакамон мо ҳамин хел ба хулоса омадем, ки ҳамаи онҳоро ба аъзогии иттифоқи композиторони Тоҷикистон яъне пешниҳод кунем. тавсия диҳем, ки ҳамаи онҳоро аъзои иттифоқи Тоҷикистон кунем. асари якумине ки дар инҷо дар иҷрои оркестри симфонӣ садо дод, ин буд асари Убайдзода Бахтиёр
ва убайдзода бахтиёр сазовори 48 хол гашт. дуюм асаре ки садо дод таҳти унвони ҳулбук достони симфонӣ асари Турдалиев Зафар ва ин асар сазовори 50 хол гашт. сеюм асаре ки садо дод ин буд асари Каримов Зайниддин сазовори 38 хол гашт. чорум асаре ки садо дод имрӯз дар иҷрои ансамбли камеравӣ ин асари яке аз ҷавонтарин композиторони умедбахши оянда Давлату Бахтовар Давлату Бахтовар сазовори 47 хол гашт. Назира Ҳамдамова сазовори 43 хол гашт. 43 хол. Ҳусейнзода Ҷаннат сазовори 43 хол гашт. дар хотима баромади доди Худои Осмон буд 33 хол. пеш аз ман ин ҷойро эълон карданам, ташаккур ва миннатдории тамоми ҳакамонро ва аз номи худам пеш аз ҳама миннатдории худамро баён мекунам ба пешвои муаззами миллат ба президенти кишвари Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иқдоми некашон, барои ташкил кардан, барои дастгирӣ ва кӯмакашон оид ба анамихел оркестри президентӣ. ана акнун оҳангсозори ҷавони мо ҳамихе шароит доранд, фаъол шаванд, эҷод кунанд, навишанд ва медонанд ки анамихел оркестри бузурги симфонӣ вуҷуд дорад ва асарҳои онҳо дар сатҳи баланд дар оянда ҳам садо метиҳад, ҳам сабт мегарданд ва ин хушбахтии композиторони ҷавон мебошанд. ҷои якум ба Турдалиев Зафар дода шуд. ҷои дуюм ба яке аз композиторони умедбахши оянда Бахтиёр Убайдзода. сазовори ҷои сеюм ин Бахтовар Давлатов. аз бас ки Ҷаннат Ҳусейнзода ва Назира Ҳамдамова як хел хол гирифтаанд, 43 холӣ, ва банда ҳамчун раис чӣ хеле ки ба ман фаҳмонданд ҳаққу ҳуқуқ дорам, ман як хол ё ба ин кас ё ба он кас бояд илова кунам. дар ин ҳолат ин иштирокчӣ мешавад, сазовори ҷои чорум ва дипломант. ин салоҳият ҳаст, лекин бо маслиҳати ансамбли худамон ман ин кора карда наметонистам. як хол ба Назира Ҳамдамова илова кардам. онҳое ки ҷойҳои чоруму панҷуму шашуму ҳафтуму ҳаштум гирифтанд, инҳо сазовори чӣ шуданд? Диплом. ҳамаи онҳо дипломант мешаванд. ташаккури зиёди студия. ташаккури зиёд.
қисмати дуюми барномаамон фаро расид ва дар ин қисмат иштирокчиён дар номинатсияи навозандагӣ баромад хоҳанд кард. дар номинатсияи навозандагӣ дар бахши навозандаи академӣ 5 нафар ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. ҳоло ҳайати ҳакамонро дар номинатсияи навозандаи академӣ ки дар толор ҳузур доранд бо камоли эҳтиром ба шумо муаррифӣ менамоем. ҳакамиро бар дӯш доранд қурбони қурбониён, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, профессори консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Саторов. Шариф Бедаков, директори коллеҷи санъати ба номи Караматулло Қурбонови шаҳри Кӯло. Ҷасур Халилов, мутриб, Оҳангсоз, ҷоизадори озмунҳои байналмилалӣ. Нигина Обидова, мутриб, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон. раиси ҳакамон Аслиддин Низомов, доктори илмҳои санъатшиносӣ. инак довталабонро дар номинатсияи навозандагӣ дар бахши навозандаи эстрадӣ паси ҳам рӯи саҳна мехонем. нахуст дар ин бахш дилангез Бекназарова аз шаҳри Хорух бо асари Парвина Соибова зери номи «Грустный вальс» ба саҳна даъват карда мешавад. марҳамат. ҳозирини гиромӣ, мо баромади дилангез Бекназароваро дидему шунидем. акнун аз аъзои ҳакамон хоҳиш мекунем ки ба ҳунари он кас баҳо диҳанд. марҳамат. 7, 6, 7, 7, 7. дилангез чаро рӯ афтодаед? ҳамааш хуб. шумо хеле зебо навохтед. ман аз паси парда шунидаму ҳаловат бурдам. шумо чанд сол ҳастед? 14. дар ягон ҷо мехонед? ҳо, дар мактаби литсеи Оғохони шаҳри Хорух. ба ҷуз ин озмун боз дар ягон озмун иштирок карда будед? Не, ҳоло не. Не, дар Дурдона. Дурдона? Дар шаҳри Хорух гузаронида шуд. бихандед, зеро ханда ба шумо мезебад. рӯ афтода мабошед. хуб, ана ҳамин ҳунарнамоӣ худи шумо ба шумо писанд омад? маъқул. ба шумо барор хоҳонем. акнун иштирокчии навбатиро даъват мекунем. дилрабо Убайдуллоева аз шаҳри Хуҷанд. асари Сергей Рахманинов зери унвони музикальный момент ми минор. марҳамат.
муҷтабо убайдуллоева аз шаҳри хуҷанд. муҳтарам аъзои ҳакамон, мегузорем ба қисмати баҳогузорӣ. 8 8 8 8 8. ассалому алайкум. дилрабо аз хуҷанди бостонӣ хуш омадед. ассалому алайкум. хеле бо маҳорати баланд навохтед. маълум аст ки касбатонро дӯст медоред. албатта дӯст медорам. бисёр машқ лозим аст барои ин. мехонед, кор мекунед? ман дар коллеҷи санъат дар бахши 4 таҷрибаи фортепиано таҳсил карда истодаам. аз баҳои пеш гузошта ва баҳое ки алҳол гузоштан шумо разӣ ҳастед? розӣ ҳастам. маълум нест. Не розӣ ҳастам. пас бихандед, зеро ханда ба духтар зебанда аст. ташаккури зебо. ташаккури зебо. иштирокчии навбатӣ Амина Баротова аз шаҳри Норак. Асар Санатина, оҳанги Юрий Теросипов. марҳамат. салом, ман Баротова Амина, сокини шаҳри Норак мебошам. аз синни 10 солагиам. маро модарам ба мактаби санъати бачагонаи шаҳри Норак супориданд. муаллими нахустини ман муҳтарам Савров Хайрулло мебошад, ки ман аз ин устоди худ хеле дарс омӯхтам ва ин кӯшишу заҳматҳои муаллими ман буд, ки то ман ихтисоси худро яъне фортепиано омӯхтам ва то ба имрӯз омада расидам.
амина баротова аз шаҳри норак ҳунару истеъдоди худро ба шумо нишон дод. акнун мебинем ки ҳайати ҳакамон чӣ гуна баҳогузорӣ мекунанд. марҳамат. 6 6 7 6 7. ассалом, хеле духтари зебо. хуб мегуфтед ки барои офаридани ана ҳамин оҳанг барои иҷроишаш чанд рӯз машқ кардед? ман барои тайёр кардани ин мавзӯъ ман дар муддати 1 моҳ ин асар хеле мушкил мебошад. дар муддати 1 моҳ ман инро омода кардам. бо шумо кӣ кор кард? бо ман муаллимони зиёд кор карданд. аввал муаллимам муҳтарам устод савров хайрулло, баъд муаллимам муҳтарама хусият олимова аз консерватория. хуб, норак на он қадар шаҳри дур аст аз Душанбе. барои дастгирии шумо ягон нафар аз наздикону пайвандон омаданд? муаллимам боз инҷо апам нишастанд. муваффақият ба шумо. раҳмат. довталаби навбатии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон Ватани азизи ман яке аз иштирокчиёни фаъоли ин озмун аст. ӯ дар 2 бахш номзадии худро гузоштааст. бахши қаблие ки баромад карда буд ва алон дар бахши навозандаи академӣ он кас асари шопенбаллада рақами 3-ро менавозанд. ҷанат ҳусейнзода аз шаҳри Душанбе.
навозанда ва композитори ҷавон ҷаннат ҳусейнзода буданд ки ҳунарнамоӣ карданд. акнун мегузорем ба қисмати баҳогузории аъзои ҳакамон. марҳамат. 9 10 9 10 10. иштирокчии охирин дар номинатсияи навозандагӣ дар бахши навозандаи академӣ Улуғбек Ниёзов аз шаҳри Ҳисор. Асар лезгинка Арам Хачатурян. марҳамат. Улуғбек Ниёзов аз шаҳри Ҳисор бо асари Арам Хачатурян лезгинка. муҳтарам аъзои ҳакамон, мегузорем ба қисмати баҳогузорӣ. марҳамат. 8 7 8 7 8. салому алайкум. хуб, Улуғбек, хуш омадед ба Душанбе. барои чӣ лезгинка? барои ки ин асари яке аз асарҳои мегӯянд технический аст. барои ҳамин бо най навохтани навозиши лезгинка душвор нест? душвор аст, аммо бисёр машқ кардем рӯзигар. бо кӣ машқ кардед? самостоятельно худам ба худам. устоди шумо кист? устоди ман Хуршед Низомов мебошад. дар давраҳои гузашта кадом навозишҳоро навохта будед? так дар давраҳои гузашта консерт ля минор буд. так вайш дар ёдам нест. охиронаш лезгинка. дар ягон ҷо кор мекунед? дар шаҳри Ҳисор ҳамчун омӯзгор дар мактаби санъати мусиқии шаҳри Ҳисор. шогирдон доред? беҳтарин. хуб, дар ин ҷода ба шумо муваффақиятҳои беназиро таманно дорем. хуш омадед. ҳозирини гиромӣ, ҳамаи иштирокчиён дар бахши навозандаи академӣ баромад карданд. инак ба саҳна ҳамаи иштирокчиёни бахши навозандаи академиро даъват месозем. ҳамчунин барои эълони хулосаи холҳои гузоштаи ҳакамон дар бахши навозандаи академӣ ба саҳна раиси аъзои ҳакамон доктори илмҳои санъатшиносӣ Аслиддин Низомовро даъват мекунем. марҳамат. дӯстони азиз, инак марҳилаи сеюми кори мо бо навозандагон ба охир расид. имрӯз дар назди шумо
навозандагони жанри академӣ баромад карданд, жанри аз ҳама душвор ва аз ҳама заҳматталаб. шумо хеле хуб медонед ки барои дар роял, дар фортепиано иҷро кардани асарҳои бузургтарин композиторони ҷаҳон чӣ қадар меҳнату машаққату ҳунару машқу устоду тарбия талаб мекунад. имрӯз мо шоҳиди он гаштем ки дар воқеъ ҳунармандони ҷавони мо аз ӯҳдаи иҷрои бисёр асарҳои хеле ҳам душвори мусиқии ҷаҳонӣ баромаданд. аъзои ҳакамон, чӣ хеле ки шумо худатон мушоҳида кардед, бидуни ягон хел маслиҳати ҳамдигар ё ба ҳамдигар таъсир расондан, бо як илҳому бо як муҳаббат ба ҳамин шогирдон баҳогузорӣ карданд ва ман ҳоло баҳоҳои онҳоро ба шумо эълон мекунам. дар натиҷаи ҷамъ кардани он холҳое ки аъзои ҳакамон дар назди шумо боло бардоштанд бо лавҳаҳои худ, мо ин лавҳаҳоро, ин холҳоро ҷамъ кардем ва ба натиҷаи зерин ноил шудем. хуш, ва якбора эълон мекунам ҷойҳоро. бо 34 хол дар ҷои чорум дилангез бекназарова сазовор шуд. бо 38 хол дар ҷои сеюм ниёзов улуғбек. аз ҷониби аъзои ҳакамон як тавсия шуд ин асарро ё бо ҳамовозии оркестр ё бо ҳамовозии роял фортепиано иҷро кардан дар кор. инҷа фонограмма чӣ буд? начандон мувофиқ ба жанри академӣ. хуб, бо 40 хол дар ҷои дуюм дилрабо убайдуллоева. табрик. дилрабо яке аз машҳуртарин асарҳои рахманиновро иҷро кард. шумо худатон шоҳиди он будед ки ин асар чӣ хел душвор аст ва аз ӯҳдаи иҷрои ин асар баромад. мо табрик мекунем ба ин кас ояндаи нек ва муваффақиятҳои хеле ҳам баландро дар соҳаи навозиши фортепиано орзу мекунем. ва ниҳоят бо 48 хол дар ҷои аввал ҷаннат ҳусейнзода. ҷаннат ҳусейнзода ба сину соли худ, ба ҷавонии худ нигоҳ накарда имрӯз дар олами ҳунари мусиқӣ, чӣ дар эҷодиёти мусиқӣ, чӣ дар навозиши фортепиано аллакай на танҳо дар мамлакати мо, балки берун аз он ҳам шӯҳрат пайдо кард ва мо умедвори он ҳастем ки дар оянда ҷаннат ҳамин гуна ҷойҳои аввалро дар озмунҳои байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ, дар яке аз бузургтарин озмуне ки дар Москав баргузор мегардад, дар озмуни байналмилалӣ ба номи Чайковский иштирок хоҳад кард. ба ӯ роҳи сафед, муваффақиятҳо ва ҳунари воло орзумандем. аз номи ҳайати ҳакамон, шахсан аз номи худам ба ҳамаи ғолибони имрӯза муваффақият орзу менамоем. он нафарое ки дар ин ҷо боз баромад кардан ҳатман соҳиби диплом мешаванд, қадрдонӣ карда мешаванд ва ба онҳо низ роҳи сафеду муваффақиятҳои эҷодӣ орзу менамоем. ташаккур. ташаккур. ҳозирини гиромӣ, мо шоҳиди ҳунари иштирокчиён дар ду номинатсия, номинатсияи оҳангсоз ва номинатсияи навозандагӣ дар бахши навозандаи академӣ гаштем. вале ин ҳанӯз охири кор нест, зеро иштирокчиён дар номинатсияҳои дигар фардову пасфарду дар ҳамин толор мунтазири ҳунар намоянд. ва мо бо шумо хайру хуш намесозем, танҳо мегӯем то дидори навбатӣ сарбаланду муваффақ бошед.